салом тамошобинони азизу гиромӣ, имрӯз рӯзи якшанбе дар хона дар замин ба кори деҳқонӣ ва хоҷагидорӣ машғулем. аз кабинетчинӣ ва назди компютер имрӯз халос, камтар ба кори ҷисмонӣ ва каланд кардан машғул ҳастем. ҳаловати баҳор, накҳати гул ва ҳама ин дар замин ва деҳқонӣ кардан воқеан ба кас ҳаловат мебахшад ва нерӯи тоза медиҳад. аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳатто рӯҳонӣ ҳам кас метавонад лаззат барад. имсол чӣ тавре ки ба ҳамаи мо маълум аст, боронгарӣ бисёр шуд. ҳаво ҳам сард шуд ва ба киштукор каме ҳам бошад қафо афтид. ҳатто гули олу бинобар сабаби боришоти пай дар пай ва саргаштани ҳаво сиёҳ шуд ва аз байн рафт. дар ин ҷо дарахтони бутаҳои аниқтараш бутаҳои самародина ҳаст. айни ҳол ман ба шумо нишон медиҳам, соли гузашта ҳосили бисёр хуб ба мо дода буда ва имсол низ хоҳем дид ки чӣ қадр ба мо ҳосил медиҳад. лекин бӯи ё накҳати бисёр аҷиб, бисёр хос доштааст ки мутаассифона шумо аз шамидани ин накҳат маҳрум ҳастед. ҳоло интернет ба он дараҷае тараққӣ накардааст ки ба бинанда бӯй ва накҳатро расонида тавонад. ин каланди мо буд, каланде ки мо айни ҳол бояд ҳамин заминро ҳамвор карда дар он ҷо картошка кишт кунем. хушбахтона дар мотоблок як асбоби иловагӣ ҳамроҳ кардан ва кори моро осон кардан ва заминро айни ҳол ҳамвор карда истодан ки мо порчае аз онро ба шумо нишон хоҳем дод. Bulldozer neста? ҳар чизе ҳаст нест ки корро осон кардеста. ба яънимаш накардан хе яънима насохтанаш. Яънимаш насохтан. ин оҳанша чӣ сохте? Айбушка?
ها дарустарш кардан накоро дарустарш кардан нако балонош лисиян а дандонашро намегӯй шафтолуам гул карда истодааст ба пуррагам набошад баъзе аз онҳо пурра гул кардаанд баъзе онҳо гул накардаанд як қисмати заминро барои мол як қисмати боғро аниктараш ришқа ё ин ки беда низ мегӯянд киштаем барои мол ва чорво ки аллакай хело баланд шудааст ин буд гузориш блогерии мо аз корҳои деҳқонии мо ки баъзан берун аз нишастани кабинет дар моҳи як маротиба ба кори деҳқонӣ машғул ҳастем.